ман мисола туфта гузарондум мақсад Сол нафар дар- ма сивани хали треко 18 надоштум гапошон гирехтак айз ғазабам мешава ҳарчи набудани шахр дар мо ягон таъсир мерасонад. шахер кори кард ки мақсад Ман фикр кардам хеза авлодо зираспачрага ёки не. Ширкати Софсавдо то соли нав тахфифҳои худро эълон мекунад. Дорҳои табиӣ аз ширкати Софсавдо барои нест кардани доғҳои рӯй, рехтани мӯи сар, баровардани риш, зиёд ва кам кардани вазни бадан. Доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои Русия. Аз номи мо гап занед, ҳатман ки ба шумо скидка мекунанд. Шумораҳо барои маълумот дар рӯи экран. Салому алейкум тамошобинон муҳтарам. Салому алейкум Алишер, Ҳамно, Корона, саломатина. мешава кашумсу Раҳмат ки даъват рад накардем ра. Минадорем. Ана якчанд савол дорем туда. Аввалан саволи лични. Чӣ баъй шоу барномаи 100% бромадӣ рафтӣ? хеле тамошо кардам ба занг задан айхона гуфтан кора Ёки рост шаб хафа шидӣ? не ман худам ҳамон истод мақсад зангам задан натонистам дига истод далш истодам Мақсад давушико хафа нашдем. не Ҳало ки давуҷа зиқ шидаму хафа нашидам дав барнома мебура як ду рӯз пас насиб дар канали 100% мебинем. Ҳама реперо блогеро буданд. Қариб ки ҳама дар шӯхӣ буд. Не, ҳамаси. Лега Алишер броман SMS нарасонага ё SMS шева мемонем. Чӣ нарасонди? Зиқ шидам. SMS намемонем. Алишер 2020 барои тура чӣ хел сол буд? тухли сол Чӣ будранам ба? хай мақсад ман навигари кам кардам это моя вина то что ман навигари кам кардам не серьёзный гузашта гоҳе более-менее нормальный гоҳе тишина вот депрессия короче тухли тема Ман саволот додам сабаб дар чӣ буд? Барои ки ман 2015 чизои тура гӯш мекардам 15-16 обшим зура батлов трекои девона мекарди именно ин соли 2020 сис буд пешравиё. мумкин ами гапу чап бисёр нашида будам ҳама вирус истод дига ами переживать Реперо истод хатар таъсир кард. не мақсад ҳама паника дабуд охират но ман паника накардам ман мисола туфта гузарондум мақсад Соли нафар 2020 пешравиё дар репсис медан. но Соли 2021 не отрицаю не ина уже маълум шида сайкуака ман се треки уже дидам дидим роҳадеси дар каналат канали 0 грамм алакай броманаga дар рӯи экрантон чӣ мегӯянд подсказки дар описание мешава трекои зур треки именно шамола девонаи бад мардагори мекунем ҳайвони бад дар ҳамин сол шонемси як видео касоти Акалиҷон Мирзо Акалиҷон мега ки репери зуртарин ба фикри тураш кия мега шонемси мега 0 грамм дида видео о ами отрывокша дидам ака мақсад барои тура чӣ хел будам чиз ахуитина ма кайф кардам конечно вақте як кас тура мехезад таъриф мекунад вақте ҳақиқата мега это круто акаҷон ҳақиқата мега барои тура соли 2020 ҳама зур ки буд чӣ хел зур пешравии хуб кардагӣ нави кемси чотки 2020 да уже баромад кард пешравии хуб карда ки охирда чота о неҳозира хапай акам урам фаҳмидам ша мумкин ягон кор бисёра барои ки ҳозира се не ҳозир бизнес кардеса якам ошин айдум бизнесай мақсад фаҳмидан дар кораи урам ана бо ки кард акай берӯз кард барон сиёвуш сиван ма сивани хали треко 18 надоштум нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. ма сивана рости гап гӯш намекардам моқа баъд яке дидум ки натури метоно зур гуфтам вообще нет слов Карлеон тағай азиз вообще хай в своём репертуаре чӣ хел буд исол гран бит кард лен тоже ҳама ғайрите ҳама ғайр мерадне соли 2020 шонемси гуфтага ки ман реп мерам ва дар як барнома хати шахерам бугем бо бугем амиса қайд карда бромонага ки ман аниқ соли 2020 реп мерам ва фикрта шонемси реп мера ё ки не агар бас кунад дар реп чӣ зарар дорад намедонам ба худока метарсӣ ки дар комментария мухлисоша чӣ меганонад не ман намедонам ҳамин савол аст ҷавоб надорам расти гап акаҷон гуфта наметавонӣ ки бас мекунӣ
мумкин бас кунам, мумкин не ки раст худаш гуфта бошам, мумкин бас кунам, барое ки вақте сухан кардӣ, вақте ҳамин гапа гуфтӣ, бояд гап мести мақсад, да? Яки бо хонданашам хуб аст. Конечно хуб, бо мухлисош гӯш мекунанд, хеле хирсон мешаванд ки мақсад кумирмон бас накарда барои моро кардеса продукт. Ту дар VIP тичи ҳам бидӣ группада, дар ресторан бидӣ, ҳам хати МБ, ҳам хати ралик ва бидӣ. Багам ҳамкорӣ доштӣ. Ҳамин батли гузаштагира ҳол якришка намедонам, лек ба фикри ту ки зур кардагия, ралик ё МБ? Ба фикри ту? Ба фикри ман ралик. Ҳоз батла хай ҳоли ягон тавона демиш канаде? Ба фикри ман ралик кардагия. Значи дар пишти ралик. Барое ки ман медонам ки ралик бо опитш бисёртар. Стажиш дор. Опити МБ дар батл бисёр аст. Ралик се батл ба филм кардагия, та симпл. Ман медонам, не, ман батла дар назар надорам нашоти опит дар батл. Нашоти дар саҳна будан, кай сар кардан, чӣ хеле мақсад метавонад, да? Ралик ҳам метавонад ку батл карда. Ҳар душ метавонад. Да, не ки ман дар батлои ралик ҳам маъқулам мақсад. Акапелаш маъқулам, версусош чотки мераванд. Дар минус. Дар минусша надидам ягон бор. Чӣ хеле Мумкин дида бошам, аёдам бурам омада бошам. Фаҳмо, ҳамин айрес про трам буромадӣ, навик ҳам буромад. Ба фикри ту дар навик МС ҳамин чиз зарар буд ё ки не? Намедонам бахудо. Намедонам. Чӣ охина та айрес про буромадӣ, ту дар зарар шуд, фоида шуд? Ман да ҳичи нашид радам, ман просто тоқагира хостам, тоқагира вибор кардам. Ҳамин чиза хостам. Баъд Не так было удобно, акаҷон. 2020 ягон группа медонем? Не, акаҷон. Не, ҳамин 2020 ман дар ягон группа набудам ба фикрам. Ягон группа видео там мегирем. Гап нест. Шахера уже видео шахай ҳама дидагия, то пеш шон рафтагия. Клип кардагия, хезера дар додагия наҷоя. Ба фикри ту ҳамин чиз нақша буд, то шахеранги аген буд дар ин хезе авлод ё ки не? Я думаю, 50% думаю, ки авхали тема буд, ва 50% думаю, ки не, хи набуд. Хай охир да. 50% думаю ҳо. Ман бовар надорам, ки мақсад шаҳриёр агентӣ карда боша. Мақсад. Баро ки дар я мисраш мегӯ шахер 2 сол дар группатон нақша бухом. Не, мумкин вақте охир хай гапошон гирехтак, айз ғазабам мешава ҳарчи придумат кардан. Ту моё мнение мумкин агентӣ кардан нест хайрат, не мақсад. Хулас гап аген набуд шахер. Не. Дар 2021 ба фикри ту бачаҳое ки дар хезе 2020 буданд, обши сасаф хезе авлод не, бачаҳое ки дар хезе 2020 буданд, Лонли, Карлеон, Шнапс, ҳамин нафаро буданд. Набудани шахер дар мо ягон таъсир мерасонад? Рост шаб. Вақти шахер омада буд, шахер кори кард ки мақсад бо камтар сарҷам кард бародарора. Ам хезе 2020. Ман ҳозир рост гап аниқа намедонам ки имина шахер кард, но вобши. Не, мақсад ман ба фикри ман причина шахера да, ака ман намедонам чи недоразуменияш дега байни ё хчон медонанд, хчон кор доранд. Ака ман нейтрален человек, мнение ман шахер кори кард ки мақсад канала пеш бурд, да канал ҳамара гирифт, ҷо кард, чӣ кард? Ба қувват кард ҳамара уже, ба просмотр, ба ҳама чӣ. Ака ин накарда мақсад зато ҳама ҳаракат кард. ҳама ҳаракат карда, иам мақсад сафи хича доштак, да? Саф ҳар як кас бигем як фоидаи хича. Ова. Ба фикри ту ҳамин хезе авлод ҳозир аст пачрага ё ки не? Не, так как видно, ба фикрам не радна. Не, ба фикри не? Не. Фаҳмо, ҳозир пеша видео агани олидам дига чӣ гуфтеса ба? Чихе? Гуфти ку хезе авлод айбайн рафтагия. Нагуфтам айбайн рафта. Чихе нагуфти, намака гуфти? Гапа нагуфтам. Чихе мара психологически атака дорем. Шӯхӣ мекунем. Ҳазор раҳмат Алишер, нафаро ки то охира видео нигоҳ кардем. Мо аз ду саволҳои жостки доштем, не ки намехоҳем Алишер ҳозир як давлени безеб шав комментариёда, барое ки нав ҳаракатоша сар кардеса, мо мехоҳем ки пешравиша боз зиёдтар кунад. Канали нави 0 граммай. На, он хеле ашида, в общем, канали охирон шаид дига намекшод. Не. Аписандай айн ҳол дар рӯи экранҳои шумо ҳастад, дураем трекошам дар охир мемонем. Слишком трекҳои зур кардеса, умедворем 2021 Алишер ранги 20 хаб намесив, зур мекунем. Обязательно. И видео кай меброя? Пага дериде. Пага беброя. Пеша соли нав ждат кунем, як клипи биқаги дорум. В натури биқаги клип сюрприз вори меброя, ждат кунем. Ошиқи охир? Клипиш вообще айрӯи 40 000 азора. Худам то ха сол не трек радна.
ранги он треки заметки аст? Круче, акаҷон, может быть. Ака Да, намедонам да. вкуси шуморо нохушро аз ёд Намедонӣ ки замонавӣ боша, ай. шек намебуд. Замонавӣ ай. Зинда саломат боше бародаро. Ҳазор рамад Алишерҷон. Гап нест. Обод боше.